тавре ки иттилоъ доред, рӯзҳои 18-19 октябри соли 2022 дар шаҳри Душанбе конфронси байналмилалии сатҳи баланд оид ба ҳамкории байналмилалӣ ва минтақавӣ оид ба амният ва мудирияти сарҳад ҷиҳати муқовимат ба терроризм ва пешгирӣ аз ҳаракати террористҳо ҷараён дорад. Барои инъикоси васеъи ин чорабинии сатҳи баланд, намояндагони васоити ахбори оммаи дохилу хориҷ сафарбар шудаанд. Дар макони баргузории конфронс, маркази матбуотӣ ташкил шуда, дар он барои кори рӯзноманигорон тамоми шароит фароҳам оварда шудааст. Барои инъикоси конфронси байналмилалӣ намояндагони расонаҳои хориҷӣ аз 50 кишвари ҷаҳон дар чорабинӣ ширкат доранд. дар ин чорабинии сатҳи баланд намояндагони расонаҳои дохилу хориҷ ширкат доранд. Бояд гуфт ки ин аллакай сеюмин ташаббуси Тоҷикистон дар доираи силсила чорабиниҳои раванди Душанбе аст, ки дар шаҳри Душанбе доир мешавад ва бори дигар ба оламиён собит мекунад, ки шаҳри Душанбе мизбони чандин конфронсҳои сатҳи байналмилалӣ воқеан ҳам дар меҳвари таваҷҷӯҳи тамоми ҷаҳон қарор дорад. Конфронси мазкур аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, дафтари мубориза бар зидди терроризми Созмони Милали Муттаҳид, Маркази минтақавии Созмони Милали Муттаҳид оид ба дипломатия пешгирикунанда барои Осиёи Марказӣ, Иттиҳоди Аврупо, Созмони амният ва ҳамкорӣ дар Аврупо, Шоҳигарии Арабистони Саудӣ ва давлати Қатар ташкил карда шудааст. Калинченко Олег, представитель казахстанских СМИ, политический обозреватель из Казахстана. Все организовано прекрасно, интернет доступен, работает, все на высшем уровне. В принципе, я здесь уже второй раз. До этого я был на мероприятии ШОС и ОДКБ. В принципе, таджикская сторона славится тем, что всегда подходит с прагматизмом, профессионализмом. Все всегда на высшем уровне. Рубен Гарсия, корреспондент «Спутник Таджикистан». Очень удачно удалось поработать в данном пресс-центре, потому что для оперативной работы как раз важен и интернет, хорошая связь, и само оборудование, которое здесь в достаточном количестве, и само очень удобное посадочное место. То есть это позволяет работать вот в оперативном режиме, освещать мировые события достаточно оперативно и скоро, что, конечно, приятно и всегда облегчает работу корреспондента. ҳадафи асосии конфронс рушди ҳамкориҳо оид ба ҳалли масъалаҳои муҳими амнияти сарҳадӣ мебошад.